Бачаам ки Махмад Назар да? Соҳиб, соҳиб, соҳиб. Yo'q, o. Лавай бачо, Фирӯза. Саломат бошед. Ягон каса намешиносад. Чӣ гуфтад оҷибо? Аҳа. Аҳа. Мана дар майдон Исмат паҳлавон аз деҳаи Боғча қарор доранд, аспи сафед катӣ хело нағз хизмат карданд. Мана ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ҳамин гуна супориш дода истоданд, дар тамоми бузкашиҳо ҳамин одам таккая барад. Дар ҳақиқат аз таҳти дил ҳалол кор карданд. Як ҷаҳон ташаккур, акои Исмат, зинда бошед. Солиме ки аз ин пеш омад, фарзанди амаки Муҳаммад Назар паҳлавони шодравон буданд, соҳиб паҳлавон, бародари Сарафроз, асп бо номи Прадо 0101 буд, аспи акои ҷаҳони деҳаи Сори, ҷамоати деҳоти Моғиён. Мара муборак, Шаҳзод. Шуд, шуд. Солими дар майдон буда, аз номи акои Борбад як телевизор, аз номи ҳамсинфонашон дар умум 3000 сомон пул. Боз дар дасти корвон буданаш дар кори меҳмон Нодир, Нодир, Нодир. Офарин, офарин. Хоб, солими дар майдон буда, як телевизор, такай набаред, такай доред, доред такая, 3000 сомон пул буд. Нодир паҳлавон, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Бахмал, асп бо номи Алмос, аспи Шодӣ паҳлавони деҳаи Ғазза. Офарин, асп бо номи Алмос, Нодир паҳлавон, хуш омадед. Солими одама тетоне. Солими рафта истода, як плитаи барқӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Як, ду, се. Солим баъд аз ин солим як солими нағз мешавад, солими калон мешавад. Интизор шавед. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Солими дар майдон буда, як плитаи барқӣ. Солими дар майдон буда, як плитаи барқӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Пиёдаҳо, худатон аз майдон берун гиред. Асп ҳайвони беақл аст. Солими дар майдон буда, як плитаи барқӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Боз дар замин. Солими дар майдон буда, як плитаи барқи, буз дар дасти Яҳё, Яҳёи Заррин Руд, Қизил Ҷари пештара. Ҳаракат кунед. Ин ҳамон аспе ки ҳозир Иззат марра карда буданд, номаш дар хотирам буромад, ба фикрам. Ҳаракат кунед, ҳаракат, Яҳё. Солим як плитаи барқӣ. Фарроз кашокаш доранд, Фаррози Навобод, Давлат кашокаш доранд, аз ду тарафа Меҳроншо кашокаш доранд. Кашед, иҷозат аст. Аз ин тараф Фарроз. Аз ин тараф Меҳроншоҳ, аз як тарафи дигар Бобои Фаххор. Боз дар дасти Яҳё. Ҳаракат кунед. Як плитаи барқӣ. Саидшоҳ, Жандараз, Меҳроншоҳ галаги кашокаш доранд. Кашед, бозӣ нағз мешавад. Кашидан иҷозат аст. Боз дар дасти кӣ бошад? Боз дар замин. Тозед паҳлавонои водии Зарафшон. Мегӯяд давлати ман реги заррини Зарафшон асту бас. Заррае гар зар биҷӯям, аз Зарафшон нестам. Тозед, барои ҳунарнамоӣ тозед, барои ном тозед, барои нон не. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Боз дар дасти Саидшоҳи деҳаи Киштудак. Асби бобои Тош буд ба фикрам. Машҳур, ҳаракат кунед, машҳур. Асби деҳаи Қизилҷар. Ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда. Як плитаи барқӣ. Давлату Муҳаммад Саид кашокаш дорад. Давлат ва Муҳаммад Саид. Давлат бо асби акои Беҳрӯз борид. Машҳур, ҳаракат кунед, бардоред. Боз дар дасти ҷаҳон, боз дар дасти ҷаҳон. Асп бо номи Сипар. Ҳаракат кунед паҳлавон. Боз дар дасти ҷаҳон. Кани кани ҳаракат кунед. Боз дар замин. Ҷаҳон назди мара, ҷаҳон. Ҷаҳон назди мара. Солими дар майдон буда як плитаи барқӣ. Ҷаҳон назди мара. Боз дар дасти Абдураззоқ. Кароматулло, шогирди Азамат Шамсиев, назди мара. Кароматулло назди мара. Солим як плитаи барқӣ. Меҳмонои олиқадре ки аз роҳҳои дуру наздик омадед инҷо, аз шаҳри Москваи Федератсияи Русия, аз шаҳри Екатеринбург, умуман аз кулли ҷумҳурӣ инҷо омадед, хуш омадед. Акоҳои азиз, зинда бошед. Ин обогреватель. Хоб. Ҳозир ин биёд ако. Ҳозир биёд ако ҷон, биёд. Шуд шуд биёд. Хоб, хоб. Солими дар майдон буда як плитаи барқӣ. Ба болои ҳамин солим 200 сомон пул аз номи Расулбердии деҳаи Навобод илова гардид. Бузардасти Яҳё аст. Ҳаракат кунед. 200 сомони дигар аз номи ҳоҷи Абдуазиз аз деҳаи Зиддӣ илова гардид. Соҳиби асп бо номи Прадо 0808. Солими дар майдон буда як плитаи барқи 400 сомон пул. Плитаи барқи аз хазина 200 сомон аз номи акои Абдурасул аз деҳаи Навобод, 200 сомонӣ аз номи ҳоҷи Абдуазиз деҳаи Зиддӣ, соҳиби асп бо номи Прадо 0808. Як плитаи барқи 400 сомон. Ҳаракат кунед. Малеш. Амак. Ин чи? Номи ки? Аз номи акои Муҳсин аз деҳаи Навобод 200 сомонӣ вориди касса гардид. Соли дар майдон буда як плитаи барқи 400 сомон пул. Бузардасти Фурӯзоншоҳ асп бо номи Залатой, аспи Шӯҳратҷон, деҳаи Косатарош. Ҳаракат кунед. Паҳлавон. Ҳаракат, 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 ҳаракат. Кани ёрдам кунед. Фарзанди акои Фурқат. Такай набаред. Ғайри Фурӯзоншоҳ гардонда, ғайри Фурӯзон гардонда, ғайри Фурӯзон қанда тахӯр. Такай доред, такай гиред. Солими дар майдон буда аз ном аз хазина як плитаи барқӣ, аз номи акои Абдурасули деҳаи Навобод 200 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Абдуазиз 200 сомон пул буд. Барад ми не? Баре, баре. Поён бурда партиёт солими калон мешавад. Фурӯзоншоҳ паҳлавон, деҳаи Амондара, асп бо номи Золотой, аспи Шӯҳратҷон, деҳаи Косатарош. Ҷаҳон ай кунед, ҷаҳон. Солими рафта истода. Солим ба замин афтад, эълом мекунем. Лаббай. Марра муборак, Фурӯзоншо паҳлавон. Ҳам марра муборак, ҳам зодрӯз. Зинда бошед. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Муҳаммад Саид паҳлавон омад. Муҳаммад Саид. Дар майдон як мошинаи ҷомашӯӣ. Офарин. Офарин. Стиральная машина. Ду кас се кас гап мезанед, охир никоҳ мешавад. Мана дуруст фаҳметон шумо. Ин мардум мана гӯш мекунад, фақат мана гап мезанад. Хоб, на гӯш кунед. Солими дар майдон буда як мошинаи ҷомашӯӣ буд. Муҳаммад Саид паҳлавон деҳаи Майката асп бо номи асп бо ҳа гӯед, якои шере. Эшонқул ҳа гӯед. Асп бо номи Торнадо, аспи Ҳасангаӣ. Асп бо номи Торнадо буд. Аспи Ҳасангаӣ аз деҳаи Майката. Хуш омадед, марра муборак. Солими рафта истода як солими калон ба замин ғалтад эълом мекунем. Нарасед ба дасти такабар. Нарасед. Боз дар замин аст. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Мана имрӯз мо хело хурсанд ҳастем, ки имрӯз 1 январи соли 2026 аст. Дар ин соли равон ин бозии бузкашӣ якумин бозӣ аст. Асп бозӣ аз тарафи Охунбобоев, соҳиби асп бо номи Рембо ташкил шудагӣ аст. Деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, соҳиби асп бо номи Рембо. Дар имрӯза майдон яке аз паҳлавонони ҷавон аз деҳаи Амондара, Фурӯзоншо паҳлавон, асп бо номи Золотои Шӯҳратҷон марра карданд. Ин паҳлавон соҳиб ҷашн аст. Имрӯз зодрӯз дорад. Марраҳашам муборак, зодрӯзашам муборак. Худо кунад дар тӯи маъракаҳою ҷашну бузкашиҳояшон рафта якҷоя хизмат кунем. Зинда бошанд. Тозед, паҳлавоно. Ба хазина аз номи акои Элмурод аз деҳаи Қумоқ 2000 рубли русӣ вориди касса гардид. Солими дар майдон буда як телевизор. Дуюмашам баре не. Мана такаи дуюм рафта истодааст барои ҷавонон. Як сар буз, як куланги буз, як телевизор. Дуюмангеш як сар буз. Ҷавонон мана рафта истодааст. Солими рафта истода дуюм така як сар буз. Такаи баред охи поён. Такаи поён баред партед дар замин. Нарасед ба дасти такабар. Якум така як телевизор боло 400 сомон илова гардид. Як телевизор 400 сомон пул. Дуюм така як сар буз эълон кардем. Мана дуюм така барои ҷавоно рафт. Як сар буз рафт. Тозет якум така як телевизор 400 сомон пул. Дуюм така як сар буз. Дуюм така барои ман якум ба. Ман дасти ба фикрам рост будагӣ, ман дасти рост будагӣ ба. Шумо тарафи симчиёт доред. Ба болои ҳамин буз аз номи акои Расулбердӣ 50 сомон пул. Дуюм така як сар буз 50 сомонӣ, якум така як телевизор 400 сомонӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Такаи дасти рости майдон як телевизор 400 сомонӣ. Такаи дасти чапи майдон тарафи симчӯбҳо, столбаҳо як сар буз 50 сомонаш аз номи акои Расулбердӣ. Ҳаракат кунед. Ҷаҳон ғайрат кунед, ҷаҳон ҳамчин кунед. Шероз ҳаракат кунед. Такаи дасти рости майдон як телевизор 400 сомон. Тарафи чапи майдон як сар буз 50 сомон. Такаи тарафи буздошта 100 сомон шуд. Ҳар 100 сомон аз номи акои Расулбердӣ деҳаи Навобод. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Лабай. Аслами писари акои Акрамбой назди марра. Фурӯзоншо ғайрат кунед. Фурӯзон солимои дар майдон буда. Такаи дасти рост як телевизор 400 сомон пул. Такаи дасти чап як сар буз 100 сомон. Пулаш аз номи акои Расулбердӣ деҳаи Навобод. 300 сомонӣ аз номи Шакарқассоб вориди касса гардид. Ҷаҳон ҳаракат кунед, ҷаҳон. Гӯш кун. Асло наздик биё. Ҷаҳон кани ғайрат кунед, рост карда гиред. Камтари дигар рост кардем. Оббо. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Зариф паҳлавон бо асб бо номи Проблема. Афросиёб ҳаракат кунед, асб бо номи Афсонаи Холиди Маҷид. Эраҷ паҳлавон, хуш омадед. Асп бо номи Рахши Рустам, зинда бошед. Такаи тарафи рости майдон як телевизор 400 сомон, тарафи чапи майдон як сарбуз 100 сомонӣ аз номи акои Расулбердии деҳаи Навобод. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Ҷаҳон, ҳаракат кунед, ҷаҳон, ҳаракат кунед. Шуморо тӯҳфаҳои мухлисон интизор. Ғайрат кунед. Оббо, ҳамиҷисе телевизор ба болои солими тарафи дасти рости майдоне, ки як телевизор 400 сомон пул дорад, 200 ҳазори ӯзбекӣ, яъне 200 сомонӣ аз номи акои Наврӯзи шаҳри Самарқанд, Ҷумҳурии Ӯзбекистон илова гардид. 200 сомон пул. Дар умум як телевизор 600 сомон пул, 200 сомонаш аз номи акои Наврӯз, шаҳри Самарқанд. Ҳозир, ин чӣ? Такаи дасти чап боз 50 сомонӣ аз номи акои Расулбердӣ илова гардид. Дар умум як сарбуз 150 сомон пул. Такаи дасти чапи майдон, тарафи дасти рост як телевизор 600 сомон пул, 200 сомонаш аз номи акои Наврӯз, шаҳри Самарқанд. Э, пиёдаҳо, биёед, як бор майдона холӣ кунед. Ози асп мебиёд, ин кадом якти шумо мегурезед? Э, акои охун, шумо кани, аспотон кани, аспои гӯед, як давраи вай кунам. Ба худо, як бобушо. Бародаро, биёед, ин маъракаи обод кунем. Биёед, ин кӯдако, ҷиянакои аз майдон берун бурорем. Асп ҳайвони беақл аст, тӯда шуда мебиёяд, мезанад. Ду така дар майдон. Илтимос, э, бародаро, бародаро, илтимос, аз раҳи мошин вай тараф гузаред. Илтимосу бозам илтимос. Гани, гузаштем. Раҳматҳои калон ба гузаштагиҳо, раҳматҳои калон. Гузаред, илтимос. Ҳаминҷо, куҷа, ҳаминҷо. Хеле ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат. Буз дар дасти ҷаҳон, асбо номи Сипар. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Охун як сар асб илова гардид. Еқандатахӯр, офарин! Дар майдон ҷаҳон паҳлавон буд. Солими дар майдон буда як телевизор 600 сомон пул буд. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фарроб, асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон аз шаҳри Панҷакент. Муарра муборак! Такаи дар майдон буда як сарбуз 150 сомон пул. Тозе, паҳлавоно! Солими дар майдон буда як сарбуз 150 сомон пул, пулаш аз номи акои Расулбердӣ. Деҳаи Навобод. Мана акои Абдурасул боз 50 сомонӣ илова карданд. Солими дар майдон буда як сар буз 200 сомонӣ. Пулаш аз номи акои Абдурасул, деҳаи Навобод. Сар. Шаҳзод шуд, ҳама ҷобаҷо ми? Раҳмат, зинда бошед. Диққат кунед, хушрӯ гиред. Ха, майлаш. Солими дар майдон буда як сар буз 200 сомон пул. Пулаш аз номи акои Абдурасули Навобод. Паҳлавоно, ҳаракат кунед. Ҳамту табрик карошад, бояд табрик карошад, табрик карошад. Паҳлавоно, ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда як сар буз 200 сомон пул. Пулаш аз номи акои Абдурасул. Муҳаммадҷон, пеши ман раст. Боз дар дасти Исмат бояд асп бо номи Бурани Суюшев, Ҳоҷи Нурулло бошад. Ҳаракат кунед. Рахш будааст, Рахш ҳамон асп аст. Буран гуфтан, Рахш гуфтан, коре карда, ҳамон аспи Ҳоҷи Нурулло Суюшев. Боз дар дасти Исмат. Солим, як сар буз, 200 сомон пул. Ҳаракат, ҳаракат кунед ҷониби Марра. Боз дар замин. Ҳоҷи Маҳкам буд? Ҳаракат кунед. Боз дар дасти Шириншоҳ. Шириншоҳи деҳаи Ёрӣ. Асп намедонам болои Прадо 0101 борем. Кани биёяд боз мебинем. Ё аспи бои Халил ми. Ҳаракат кунед. Шириншоҳ. Ҷониби марра. Ҷониби марра. Ғайри Шириншоҳ гардонда. Ғайри Шириншоҳ гардонда. Шириншоҳ, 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 Шириншоҳ. Шириншоҳ. Офарин, шуд. Хуб, солими дар майдон буда як сар буз 200 сомон пул буд. Пулаш аз номи акои Абдурасули деҳаи Навобод буд. Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, фарзанди Шароф Чӯпон, асп бо номи амаки Шароф назди марра, амаки Шароф Чӯпон назди марра. Амаки Шароф Чӯпон назди марра. Аспи муаллими Муҳаммад Солеҳ, асп бо номи Самарқанд. Солими мерафтаги як плитаи барқӣ. Солими мерафтаги як плитаи барқӣ. Паҳлавонои дашти хозӣ хуш омадед. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Лабай. Биёред, инҷа биёред, инҷа биёред. Ин пешмон биёред. Солими дар майдон буда як плитаи барқӣ ба болои Амин Солим аз номи Тошпулоди Оҳангар, деҳаи Боғча, ҷамоати деҳоти Шинг 4 пар нал илова гардид. Як плитаи барқӣ, 4 пар нал. Нал аз номи Тошпулоди Оҳангар. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Акои Раҷ назди марра. Акои Эраҷ назди марра. Солими дар майдон буда як плитаи барқи 4 пар нал. Пиёдаҳои дасти чапу рост аз давра берун бароед, бародаро. Пиёдаҳо гурезед, манин ба ҷӯретона съёмка кунед. Шаҳзод, манин Бобуршоҳ съёмка кунед. Дар майдон Бобуршоҳ, ҷияни акои Охун, асп бо номи Бобуршоҳ, асп, асп боз дар дасти Амиршоҳи деҳаи Ёрӣ. Бояд асп бо номи Прадо 0101 бошад. Кани ҳоз мебинем. Амиршоҳ, Амиршоҳ, асп бо номи Прадо 0101. Офарин, қандата худ. Солими дар майдон буда як плитаи барқӣ, 4 пар нал аз номи Тошпулоди Оҳангари деҳаи Боғчаи ҷамоати деҳоти Шинг буд. Шири ва Амиршоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Прадо 0101. Аспи акои ҷаҳон аз деҳаи сони ҷамоати деҳоти Моғиён. Имрӯз дуюм марраи асп аст. Солими мерафтагӣ $100 аз номи акои Эшонқул. Аз номи фарзандашон Шаҳром $100 ба болои ҳамин соли. Солими рафта истода аз номи фарзанди акои Эшонқул $100 ба болои ҳамин соли як гилем. $100 як гилем солими рафта истода. Аз номи фарзанди акои Эшонқул Шаҳромҷон $100 як гилем аз хазина. Раф, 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 раф. Дига набаред. Эй, вай даст. Эй, вай, вай нашуд, вай нағалтида гирифтан. Бекор мичи? Ахо. Ахо, хоб, хоб, хоб. Майлаш. Дар майдон кинг аст. Фарзанди Турсун Паҳлавон, еҳай навоб. Пиёлагур нест. Имомалӣ меёдам. Имомалӣ ми? Бобо Паҳлавон. Бобо! Офарин. Солими дар майдон буда як гилем $100 амрикоӣ буд. Паҳлавон Бобо Паҳлавон аз деҳаи Навобод, фарзанди Турсун Паҳлавон, аспи акои Рӯҳулло аз деҳаи Кулолӣ. Я борако, фаҳмидам, фаҳмидам. Асп бо номи Рахш ба фикрам. Марра муборак. Солими мерафтагӣ. Ха дута меозӣ? Шуд, шуд. Инаша набаред, ина набаред он вои. Бобошо, ҳамон такия бо мутасаддӣ кӣ? Шумо ми набаред, на доред наравад. Вай солимаш чӣ буд неки? Солими дар майдон буда. Я $100 як гилем ана бузи дар майдон буда. $100 як гилем. Аз номи фарзанди акои Эшонқул. Номаш чӣ буд? Шаҳромҷон, оне ки имрӯз мана ин майдон хизмат карда истода. Солими дар майдон буд аз номи Шаҳромҷон, фарзанди акои Эшонқули Навобод, оне ки имрӯз хизмат карда истода. $100 як гилем дар майдон. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Пиёдаҳо майдона холӣ кунед, пиёдаҳо. Солими дар майдон буда аз номи фарзанди акои Эшонқул $100 як гилим. Шу. Тамом. Муборак шуд. Маро муборак. Не, ва унҷа не, ва унҷа не, ва дига ҷо, ва инҷа не. Ва инҷа беред, ва ини мава. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Карибуз дар дасти Фаррозми. Фаррози Навобод, ҷияни Қодирбердӣ. Солими дар майдон буда $100 аз номи фарзанди акои Эшонқул. Боз дар замин Фарроз паҳлавон ҳунарнамоӣ хуб карданд. Фарроз ҷаҳон ҳаракат кунед. Ҷаҳон аз бо номи Спартаки Шамси Чӯпон. Кига? Шаҳбоз фарзанди акои Хоҷа назди Марра. Шаҳбоз омад. Адреси хто карда будам? Ҳаракат кунед. Биёран охи? Аввал онка биёран, ба ино. Хоб. Муҳаммад Саид ғайрат кунед. Яҳё ҳаракат кунед. Яҳё. Матлаб шоҳ. Солими дар майдон буда аз номи фарзанди акои Эшонқул Шаҳромҷон $100 як гилим. Яҳё ғайрат кунед, ҳаракат кунед, бардошта гиред. Аз бо номи браслет. Аспи Ҳоҷи Хол Муҳаммад. Акои Барот назди Марра. Банот буден, банот. Бозаргасти Амиршоҳ аст бо номи Прадо 0101 якои ҷаҳон. Афсӯс. Чӣ гуфта номшо мегирад? Ғайрат кунад мегирад. Кишиштагӣ. Кишиштагӣ. Ки? Чизда ном гирам ра. Ҳатто барод бихаро, рафту як пулаши дигар обра терма мегирам. Биёре. 20 50 сум 100 сум оран гиред. Акои Фарҳод ғайрат кунед. Ситораи Панҷруд. Фарис Назбан Хай Аҳа, мани бед мани. Аку ман мани мани. Акои Банот назди марра. Худашон рост давида биёнад занашон. Паҳлавоно ғайрат кунед. Солиме дар майдон буда аз номи фарзанди акои Эшонқул Шаҳромҷон $100 як гилем. Машҳур ғайрат кунед, машҳур. Кани мухлисо, ҳамин овоз шумо фаҳмида истодаед, рафта истодааст ё не? Зинда бошед. Нагуфтагами? Ҷимшине де, дар заф бинед ма гуфтагӣ. Не гуфтагӣ, ҳамин ман ина бине мардум ба чӣ касо. Майли. Фароз ва Салмон ғайрати хуб карданд. Дуюм акаи Шонқул, дуюм таке бур. Оҳ, ба чӣ будай? Дуюма чӣ эълон кунам? Мана такаи дуюм рафта истода, як плитаи барқӣ. Паҳлавоно, такаи дуюм рафт. Юсуфҷон, бараҷон, Юсуф. Такаи якум ман чӣ накунам охи, ин киса биёд, ин киса биёд, да ман чӣ мегӯед охи? Да ман чӣ мегӯед охи? Такаи якум $100, як гилем аз номи фарзанди акои Шонқул. Дуюм така як плитаи барқӣ. На куҷо беред шумо, ако? На куҷо беред, ако? Ако, куҷо беред на? Такаи якум кане, такаи дуюм дар дасти Ҷавҳар Паҳлавон аст аз деҳаи Суҷина. Солим, як плитаи барқӣ. Кане, офарин, офарин. Хуб, солим як плитаи барқӣ буд. Ҷавҳар Паҳлавон аз деҳаи Суҷина, асп бо номи Зувер, аспи ҳоҷи Абдурраҳим. Марра муборак. Ҷавҳар ангед, акои шоҳи ҷавоб ангед. Солими дар майдон буд аз номи фарзанди акои Эшонқул Шаҳромҷон $100, як гилем. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Чӯтам нагирифтааст. Акои Эшонқул, рӯзатон дер омада истодааст. Иловаро тақозо дорад. Лаба. Ӯ тараф не, ин тараф. Ин тараф, мобайни майдон баред. Акои қарӣ кани. Пеши мошин раван шуд ми? Пеши мошин раван мешад ми? Акои қарӣ, назди мошин равед, акои қарӣ. Аз номи акои Рамиз ба касса 100 сомонӣ илова гардид, дохил шуд. Солими дар майдон буда ду так аст. Яке аз номи фарзанди акои Шонқул $100, як гилем. Дуюм солим як плитаи барқӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Кани, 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 Исмат. Исмат бо аспи Нурулло Суюшов. Офарин. Ин кадом вай буд? Ин кадом дуюманги рафтагӣ ми? Хуб, солими дар майдон буда як плитаи барқӣ буд. Исмат Паҳлавон, деҳаи Ёрӣ. Асп бо номи Бурон, аспи Нурулло Суюшов. Марра муборак. Ҳавай, ҳа, Исмат? Адуни асло бурон, асло ман, асло. Асп мезанад ҳамина. Асп мезанад. Асп берунтар буред. Вориди кассами чӣ? Аз номи Раҷабалӣ паҳлавони деҳаи Навобод 200 сомонӣ вориди касса гардид. Солими дар майдон буда аз номи Шаҳроми фарзандиш акои Шонқул $100 як гиле. Ҳаракат кунед. Дуюмаш? Дуюм солим як дига чӣ мерад? Одам бромас дар боло дар. Як, ду, се. Чӣ вай? Дуюм солима гап занед, гап занед. Шаҳзод, Шаҳзод. Солими дар майдон буда. Дуюм такатон чӣ гӯед? Ба дуюм рафтагӣ гап занед, оно ягон чиз. Як гилем 400 сомонӣ. Як гилем 400 сомонӣ такаи дуюм. Такаи якум $100 як гилем. Номи ки? Ба болои солими фарзанди акои Шонқуле ки $100 як гилем буд, аз номи акои Ҷовид 100 сомонӣ илова гардид. $100 100 сомонӣ. Якташ як гилем 400 буда ё плита ми? Ду така дар майдон, яке $100 як гилем ва 100 сомонӣ аз номи Ҷовид. Дуюм як гилем 400 сомонӣ. Ба болои такаи дуюм аз номи акои Обиҷон аз деҳаи Вешист соҳиби асп бо номи Арабика 100 сомонӣ илова гардид. Як гилем 500 сомонӣ. Як така, як гилем $100 100 сомонӣ, як така. Фароз будаме ҳунарнамоӣ кардагӣ. Фарози Навобод ҳунарнамоӣ кардам ба фикрам. Дуюм такае ки як гилем 500 сомон аст омад. Ба фикрам не, ин ҷавҳар набояд бошад. Ха, ҷавҳар буд асана. Дар майдон Ҷаъфар паҳлавон гуфта истодам. Ҳаракат кунед. Соли. Соли дар майдон буда 4 гилем 500 сомон пул буд. 100 сомонаш аз номи соҳиби аспи арабика Обидҷон Сулаймон паҳлавони деҳаи Ёрӣ. Асп бо номи Қарохуш, аспи Ҳоҷи Облобердӣ аз деҳаи Камар. Солими дар майдон буда 1 гилем 100 доллар 100 сомон пул. Аз номи Наврӯзи Холмурод 100 сомонӣ илова гардид. Ё вориди касса? Вориди касса гардид. Аз номи Наврӯзи Трафтгирчӣ будем. Дуюмаша бор кунед. Бор кунед, Бобуршо. Бор кунед, Бобуршо. Солими дар майдон буда аз номи фарзанди акои Эшонқул Шаҳром 1 гилем 100 доллар ва аз номи ҳаракат кунед Нодир, Нодир паҳлавон меояд аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Кани ғайрат кунед, ғайри нодир гардонда, ғайри нодир гардонда. Офарин, қандата хӯр. Солими дар майдон буда аз номи фарзанди акои Эшонқул Шаҳромҷон 100 доллар 1 гилем буд, 100 сомонӣ илова гардидагӣ буд. Вай таке гиреде. Нодир паҳлавон, Бахмал, Ӯзбекистон, аспи Шоди паҳлавон, асп бо номи Бойсун. Марра муборак. Солими рафта истода. Ако Солим. Өз Солима гап занетон. Солим. Як қолин 400 сомонӣ меравад ҳозир. Кадомаша бор кунам? Бас сафеда набаред, Исмат палвон набаред, Бобуршон набаред. Охир инҷа шумо контрола нигоҳ кунед, то вай ҳозир мебаред ба мо. Чӣ дар кор ба? Нигоҳ кунед болоя. Акои Эшонқулай кунед. 1 гилем 400 сомон рафта истодааст. 1 гилем 400 сомон пул рафта истодааст. Солими дар майдон буда 1 гилем 400 сомон пул. Ҳаракат кунед паҳлавонҳо. Кани, кани, кани ҳа. Ба дасти такабар нарасед. Ба дасти такабар нарасед. Эй, эй. Ва гирифте охи аз дастшон. Наметавонад аз дастшон дига кас мегирад я? Боз дар дасти Салмон Навобод. Боз дар дасти Фарроз. Нарасед дашт мумкин не? Нарасед гуфтам мумкин не? Чӣ намерасад? Боз дар замин. Боз дар дасти Исмат асп бо номи Чемпион, асп дар дасти Иззатулло. Буз, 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 буз дар дасти Иззат паҳлавон. Асп бо номи Чилмеҳроб, аспи тӯйчи қассоб. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Боз дар дасти Иззат пиёдагурез, пиёдагурез омад. Ғайри иззат гардонда, ғайри иззат гардонда. Асп бо номи Чилмеҳроб ғайри иззат гардонда. Бобои Фахор кашокаш доранд. Кане, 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 а Фармон паҳлавон кашокаш доранд. Ғайри иззат гардонда, я фаромӯш накунед, ғайри иззат гардонда. Доред, доред, мустаҳкам, мустаҳкам. Иззат, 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 ғайри. Офарин, қандата хӯрд. Тамом. Ҷаҳон ҳангед, ҷаҳон, ҷаҳон ҳангед. Хуб, соли дар майдон буда як гилем 400 сомон пул буд, тоғрими? Як гилем 400 сомон пул буд. Иззат паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Чилмеҳроб, аспи тӯйчи қассоб. Марра муборак. Такай банде, таки нағза банде де. Аз такаи мерафтагӣ аз номи акои Озод, набераи ҳоҷи Бегмурод, 1000 сомон. Э, аминет акои вай, э, ҳозир мебаранд, як газ метиҳан охир. Набаред, э, вай бобуршон нигоҳ кунад охир, ҷиғ задана даҳанам дар кар. Пештар бед, акои Эшонқул, нарушение кароса. Вале ёнат ба гир бурда духтар парта парта. На ёнат ба худам гирта барам. Худатон ҳозир нарушение кардед. Ёнат ба гирта барам. Ишонқула тараф буд боз. Солими мерафтагӣ, агар рафта ба замин меафтад, аз номи набераи амаки Бегмурод, акои Озод, 1000 сомон пул. Ҳа. Биёед як бори дига худатон. Аз номи акои Азиз Муроди дандонпизиш 200 сомонӣ вориди касса гардид. Хуш омадед. Аз номи Субҳи. Аз номи акои ки? Аз номи акои Тӯрибои Камазиз чанд пул? 100 сомонӣ вориди касса гардид. Вай ҳамон адир ба куҷо бишиштагӣ? Ҳа. Бачаҳо, уктам бо ҳамин одамои бурор ҳамин майдон. Пиёдаҳо аз майдон берун баред, пиёдаҳо. Таки нава бандед, нава. Таки нава банд, ҳамин дошта ишинро. Солими дар майдон буда аз номи акои Озоди, набераи амаки Бегмурод, 1000 сом буда, 1000 сомон буда, 1000 сомон пул. Паҳлавоно, ҳаракат кунед. Ҷавҳар паҳлавон, ғайрат кунед. Асп бо номи Красавчик. Акои Шоҳиҷон красавчик додагими? Шоҳиҷон красавчик шидагими? Ино гӯн ба мегӯм ако. Солими дар майдон буд аз номи акои Озоди набераи амаки Бегмурод 1000 сомон пул. Ҳамина ҳама дусити дига ҳастанд. Охи як бор монем чи охи? Боз дар дасти Дамир асп бо номи Шамол. Шамол якои қаҳрамон. Соат даҳ кам ду. даҳ кам ду. Солими дар майдон буд аз номи акои Озод набераи амаки Бегмурод 1000 сомон пул. Биёред. Митиам не те. Те те. Шо медоне, демог же медоне. Ҳаракат кунед. Аз номи кулли мардуми водии Зарафшон, аз номи паҳлавонон, чобуксаворон, аспдорон, ба соҳибмаъракаҳо ва раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, ба раиси ҳокимияти иҷроияи маҳаллии шаҳри Панҷакент ташаккурҳои зиёд мехонем барои мусоидат, ташкил ва пешбиниву ташкил кардани чунин як бозиҳои бузкашӣ. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Жандаразм қамчин кунед. Асп бо номи Кашмири акои Олимҷон. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Аз номи акои Фирдавс 200 сомон пул вориди касса гардид. Охе ҳамино мана чизе гӯн ҳамун гапе мегӯм да. Такаи дуввум рафта истода. Не охи той гуфтосен. Як сар асп рафт, ба даст натиед. Баъд агар дар замин хелтад, бад ҳисоб аст. Гуфта монам, мана дрон болои ҳамон така рафта истодааст. Ба замин меғалтад, як сар асп эълон мешавад. Ба дасти такабар нарасед. Нарасед. Алака даст гирифт. Ана ку ғалтид. Ана ку тозед. Ҳамин асп аз номи модари ҳамин охун ва падарашон бобои бобадан. Аспи дар майдон буда аз номи волидайни акои Охун Бобоев, соҳиби асп бо номи Ромбо, аз номи ҳам модар ва ҳам падарашон амаки Бобобадал Бобоев, боз дар дасти Иззатулло Паҳлавон асп бо номи ин намедонам, Ситора бурин, Ситораи Чорбоғ гуфтан гирам, якам мешавад. Рафта ҳаракат кунед. Боз дар дасти Иззат Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ асп бо номи Ситораи Чорбоғ, аспи акои Ботур аз деҳаи Чорбоғ. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Ана якум тӯдая гузашт ҷониби Марра. Як сар асп аз номи волидайни акои Охун Бобоев, соҳиби асп бо номи Ромбо, ҳалакаи қандатахӯр, 100% ҳаққу ҳалол, ҳаққу ҳалолат шавад. Як сар асп аз номи падару модари акои Охун Бобоев, амаки Бобоев, Бобо Назар гуфтед, Бобо Бадал аз деҳаи Навобод, Иззатулло Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Ситораи Чорбоғ, Ситораи Чорбоғи акои Ботур аз деҳаи Чорбоғ. Марра муборак. Ки гуфтам? Шумо бами? Таку хитори гап тиянде. Тиян. Солими дар майдон буда. Як гилем 400 буд ми? Чӣ буд баяш? Таваккал ҳа нагӯед мо. Тошна. Дидед охи. Баре ҳамин. Ин чӣ оҷ буд? Мана такаи рафта истода, 100 доллар аз номи акои Охун боб, аз номи фарзандони акои Охун Аҳмадшоҳу Аршадшоҳ. Боз аввал бояд ба замин ғалтад. Нарасед, нарасед, охир нарасед. Мегӯм, мерасанд. Нарасед. Акои Ботур назди Марра. Умед равад, метиҳад, гӯ. Натиҳанд чӣ? Ҷоша намедонем, гӯ. Чӣ гуфтед, ако? Ако, чӣ гуфтед? Лаба така да замин, а не, ҷоша намедонем, гӯ. Лаба даки даки кадом автомата беиҷозати охи ман натиҳам. Боз дар дасти Ҷаҳон асп бо номи Ателла. Ма ози ягон соат пас худам мерам, метиҳам. Хеле сӯхт аз нақш шуда зохир. Намедонам. Як такаи майдон аз номи фарзандони акои Охун Аҳмадшоҳу Аршадшоҳ, 100 доллар. Дуюм така аз номи акои Озод, набераи Бегмурод, 1000 сомон буда. 1000 сомон пул. Ҳамду ҷоша намедонам, як ҷо медонам. Ба болои солими акои Озод як гилем илова шуд. Як така 1000 сомон, як гилем аз номи акои Озод набераи Бекмурод, дуюм така аз номи фарзандони акои Охунбобоев, соҳиби асб бо номи Рембо, соҳиби маъракаи имрӯза 1 январ соли 2026. Аршадшоҳу Аҳмадшоҳ буз дар дасти Муҳаммад Саид, асб бо номи Зарафшон, аспи амаки Абдуманнон. Ҳаракат кунед паҳлавон, ҳаракат, ҳаракат, ҷониби марра. Солими Аршадшоҳу Аҳмадшоҳ меояд. 100 доллари амрикоӣ. Кани кани ҳа, ҳаққу ҳаво. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда аз номи Аршадшоҳу Аҳмадшоҳи фарзандони акои Охун Бобоев 100 доллар пул буд. Амак дуро. Аспи ҳоҷи Абдуманнон, асп бо номи Зарафшон аз деҳаи Майката Муҳаммад Саид паҳлавон марра карданд. Амак. Солими дар майдон буда аз номи акои Озод набераи Бекмурод 1000 сомон пул, як гилем. Исмат. Зинда бошад. Торнадо. Торнадои Ҳасангаӣ, хуш омадед. Ҳозир равад бор кунад. Гуҷаи чапа накунед, бобушо, гуҷаи чапа накунед. Ба болои солими акои Озод аз номи набераи акои Ҷасорат, як набераи дигарашон Ҷасорат 200 сомонӣ илова гардид. Аз номи ду набераи амаки Бекмурод, яке Озод, яке Ҷасорат, 1200 сомон, як гилем. Дар майдон кор чи Нодир, Нодир Ӯзбекистон. Така гиред, така гиред ваҷо, така нарасед. Так, солими дар майдон буда аз номи набераҳои амаки Бекмурод, Озод ва Ҷасорат буданд. 1200 сомон пул. Ҳозир, ҳозир, ҳозир гап зашавам. Ҳозир, ҳозир. Ҳозир, ҳозир гап задосен ку. 1200 сомон як гилем буд. Нодир паҳлавон, Бахман, Ӯзбекистон. Асб бо номи Анқараи Шоди паҳлавон, шаҳри Панҷакент. Марра муборак. Солими рафта истода як сарбоз аз номи Абдурозиқ, сарчӯпони деҳаи Навобод.